мехостам салому дуруди худро ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон расонам. Ба имрӯз як масъалаи муҳиме, ки тамоми дунёро фаро гирифтааст, дар бораи ҷавононе, ки ба муҳоҷират мераванд, як мавзӯе дошта бошем. шароити имрӯзаи ҷавононро метавон ба чанд гурӯҳ тақсим кард. ҷавонони босавод, шароити беҳтарин, ҷавонони бесавод, ки бо бадтарин шароит зиндагӣ мекунанд, ҷавони миёна, ки як даҳан нон меёбад. чунин тарбия ва босавод шудани фарзандони мо аз худи падару модар вобастагии калон дорад. он бачае, ки падар ё модараш аз байн меравад, бисёрашон хурд мемонанд. аз шароити бад хонданро давом дода наметавонанд. рӯ ба дарёфт намудани нони зиндагӣ мешаванд. чунин ҷавонмардон ҳастанд, ки савод ҳам нагирифта бошанд, дар роҳи тиҷорат, сохтмон ва дигар комёб мешаванд. вале фарзандоне, ки падару модар доранд, албатта баъзеҳоро ман дар назар дорам, намехонанд. чунки имрӯз зиёд падару модарон сину солашон аз 40 то 65 сола, ҳоло ки ҷавонанд, худашонро барвақт пир кардаанд ва ман муроҷиате доштам ба онҳо. падару модарони азиз, дар ин сину соли шумо қувваи кор кардан бояд дошта бошед. пир нестед, кор кунед, омӯзед, фарзандони худро тарбияи дуруст кунед, ба онҳо роҳ нишон диҳед, ки онҳо хонанд, савод гиранд, касб омӯзанд. вале мутаассифона солҳои охир шумо ҳоло бачаҳоятонро дар синфи 10, 11 мехонанд, дар тараддуди ба муҳоҷират гусел кардан мешавед. ин кори шумо 100% хатост, дар ҳолате, ки агар бемор набошед, чунки вай ҳоло кӯдак аст. баъзеашон ҳатто аз ҳамон деҳа, шаҳр, маҳалла берун нарафтааст. забонро, маданият, таърихи онҷоро намедонад. шумо боз як кори дигар низ доред. вақте ки ба муҳоҷират мефиристед, ба ғайр аз роҳкироӣ пули изофӣ намедиҳед. пас вай бояд чӣ кор кунад? агар ягон бачаи чақону дилён бошад, роҳи корро меёбад. агар не, кадом ҳамшаҳрӣ ё шиносеро пайдо мекунад. дар иҷорахонаи вай моҳҳо меистад. ҳатто ба берун баромада наметавонад. ё пул надорад, ё метарсад. чунки пул ки надошт, ҳуҷҷатҳояшро қонунӣ кунад. маро модар куҷо кардӣ равонам? ғарибам, бекасам, ман нотавонам. на ҷойи хоб асту манзили зист. бубин дар кӯчаҳо хору хазонам. вақте ки шумо падару модарони азиз фарзандони худро ба ғарибӣ гусел мекунед, дар аввал бояд ақаллан ягон маълумоти миёнаи махсус дошта бошад. агар олӣ бошад, боз беҳтар. ба ғайр аз роҳкиро, пул барои иҷораи хона, барои ҳуҷҷат тайёр кардан, ки он харҷ дорад, дар дасташ дошта бошад. умуман вақте ки ба мусофират мефиристед, 1 ё 2 моҳ пул роӣ кун нагӯед, чунки вай дарҳол пул намеёбад. аввал монед ҳамаи корҳояшро анҷом диҳад, сипас худаш ақл дорад, ки пул фиристонад ба шумо. ҳол он ки масъулияти падару модар таълиму тарбияи фарзанд аст ва дар пеши қонун низ ҷавобгар ҳастем. мо бояд вазифаи худро сарбаландона адо намоем. пирӯз шудани фарзандон низ бештар аз падару модарон вобастагии калон дорад. шумо аввал фарзандонро хононед, босавод шаванд, боақл шаванд ва умуман некро аз бад, сиёҳро аз сафед фарқ кунанд, сипас ба муҳоҷират фиристед. беҳуда камоли хуҷандӣ нагуфтааст. ғарибӣ кӯи сахт аст. эй бародар, ғарибонро макӯ дору маёзор. саҳар хестам, дари хона кушодам, бидидам як ҷавони хуфта бемор. сарашро бар сари зону ниҳодам, дастонашро бибӯсидам модарвор. бигуфтам эй ҷавон, асл аз куҷой? бигуфто асли ман аз Тоҷикистон. биёед падару модарони азиз, ғамхори фарзандони худ бошем. паноҳи ҳамаи шумо мардуми шарифи Тоҷикистон. ба худо.